дар доираи рақобатҳои даври панҷуми чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаи Лига Якум, дастаи панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо тими Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ дидор анҷом дод. Вохӯрӣ дар варзишгоҳи ба номи Уктам Мамадови ноҳияи Балхӣ сурат гирифта, бо натиҷаи мусовӣ 1-1 ба анҷом расид. нахуст шуда бозингарони соҳибони майдон ҳисобро кушоданд. Дар дақиқаи 16-ум Ғайуров Маҳмуд тӯбро ҷониби ҳамдастааш Янгибеков Зайниддин партоф намуд, ки дар ин ҳолат ин бозингар имконияти хуби ба амал омадаро истифода бурда тӯбро дохили тури дарвозаи дастаи Кӯктош намуд. қисми аввал бо ҳамин як голи задаи шогирдони Бахтиёр Ҳакимов ба анҷом расид. дар дақиқаи 47-уми қисмати дуюм бошад, бозингарони дастаи меҳмон натиҷаро баробар намуданд. муаллифи голи мазкур бозингари рақами 9 Азизбек Султонов ба ҳисоб меравад. ҳамин тариқ майдондории тимҳои Панҷшеру Кӯктош мусовӣ пушти сар шуд. аз ҳисоби шансҳо бисёртар буд, вале истифода бурда натонистанд. бачаҳо хеле хуб бозӣ карданд. аз бачаҳо розиам. 70-80% бачаҳои мо маҳаллиам, барои таҷриба надоранд. аз ҳисоби таҷриба мо се бозӣ аст, ки дар пеш ҳастем, дар охир гол сар метем, дуранг мешавад. барои таҷриба намерасад бачаҳо. оянда ҳаракат мекунем, кор мекунем, ки таҷриба гиранд, бозиҳои хуб нишон диҳанд. Мы планировали, конечно, больше очков заработать, чем заработали. Сказывается, наверное, то, что мы 3 игры играли дома, первая выездная игра, и сегодня было очень жарко, чтобы что-то придумать. И просто ребята не нашли себе силы. Первый тайм было очень жарко, во втором тайме переломили, сравняли счет, могли забить, могли пропустить. Я думаю, что боевая ничья.